Ассалому алайкум бародарои азиз, тамошобинои канали мо. Дарави гандум ба маром идома дорад дар деҳаи Ёл, ноҳияи Шамсиддини Шоҳин. Имрӯз 16 август соли 2022. Бача пас бидрав. مغازه یک کفن چیزی نخواهی بود از این عالم، از این عالم بیخوادت بر سری تو بی قدر حالی پشیمانی، حالی پشیمانی. یا رب ذکری وفای تویه، چرا دور شدیم بنده عشقی به تو گشتم مغرور شده، زاری دنیا کی به ما مدرسه خویش فروخت، هرچی معنی به میان نیست مگر کور شده، کور شده. حق سخن گفتن مایه سود نبخشید بر کسی، از رای حق طلبان دشمن منسوخ شده. چند ساله خدی؟ 60 هستی؟ سالش معلم نیست. کلندر طبیعت بود. میدان نمیشه ها؟ روز خروزی فرزندای او. یعنی چند قه اصول میته؟ یعنی ده قبچه پوشیدگی میگیری جمعش میکنی یک نیم قب میشه بشویش. بشویش یعنی؟ 100% فایده چیه ای زمین آباد؟ ای زمین فایدهش همی که دراو میکنی. دراو میکنی زمین بابای عریس نداره. این کفلیزه، کفلیزی تازه тоҷикии бобоӣ дар мардуми мо бисёртар истифода мебаранд. Аями намуди лавозимоти ошхона. Ошпази мой акай Ҷонгиршоҳ аз вилояти Суғд. Чия насиб боша менюда? Менюда хай набинӣ. Чӣ ном дора? И чӣ ном дора овқота? Гӯшти барачаем аст. Барача, гӯшти барай. И гӯшти барачаем аст. Ҳар чизи гашу ҷавондагиаш мекунад. И бо добавкаш мекунӣ пиёз, помидор, помидор, болгарӣ, тамоми чиз. Сос. Соати чанд обедае? Ровнаша бугӯ. Ровнаш, ровнаш қани 10 дарза бидрава обедае. Обеда, 10 дарза дравиди биё обед кар. Обед кун, надравиди нест обед. Аз ҳисоби қонуни банк. Банк. Қонуни айлоқ. Қонуни айлоқ. Аям хеле хушай гандум, ту чӣ умед дорӣ? Не ки аз ноумедиё бас умеда. Чанд дуна дора? Букуш кафи дастидаку дора дуна. Ина. Ҳечи надора ку. Шай калониш намира. Ина. Ози ҳисобу китобаш мекунем. Як, ду, як, ду, се, чор, панҷ, шаш, ҳафт, ҳашт, нӯҳ, 16 дуна дорад. Хишаи калонтаринаш. Итаи хиша дар ҳаминҷа то ҳама ахир аз дур боша 5000 дуна ина, 5000. Ба тахмини ту ки ҳамин ду қоб 1.5 қоб мешавад? 100%. Ха зиёд мешавад, баъд ира мешӯӣ бо уҷа мебарӣ, хеле азоб метӣ бо. Аксариятш ғайҷӣ мебурӯя, хок мебурӯя. Ин ҳами хел карданда. Не ки гандуми хуб метава барои орда, ани барои нуна. И захми ай гандум. Касалай? О, ина дидӣ? Не, мақсад шаклаш гандуми. О, гандум серай. Серай. Айн ҳами мешавад. Деҳқони асил хидид. 4 сол шид. Дар ӯ тараф гандума куфтаи сост. Мардум пайи ҷамъоварӣ ай ҳосили гандума. Чанд рӯз шид рав кайсой? Дар ҳамин болои нарафтай? Ӯзам заминорам шумо дравидин амаша? Ҳосилам надора хаяка? Барои ка. Ака Хизралишо гуфт ки ҳамин ду қоб 1.5 қоб мешавад. Ту чӣ пешниҳод дорӣ, чӣ фикр дорӣ? Ҳамин чанд қа мешавад ҳосилаш? 4 та ё мешавад ё 5 та. Ҳам қадар, о? Сол 4 та шуда. Я насиб бошад боғ мешавад. Инҷа рафтагӣ боғ мешавад. Ҳама се боғ мешавад. Ҳо, се васиён кака. Нигаҳ ки инҷа ҷои боғ ай мардум гандум мекунанд. Инҷа бояд боғ шавад, ани? Шароити ҳамин мақсад боғкунӣ надоранд, дастшон намерасад. Ҳисоби маблағ дастшон намерасад. Банкҳои мо наметаҳанд қарз. Банкҳои мо 10 000 сум дар рай мегӯ ки мақсад қарз монте, мега ҷош дар 20 000 сум ҳамин чиз аз алло гирифтем, баъд қарз додем. Ҳеҷ чи надорад. Охуни домулло Ҷавҳаршо ин ҳами азоб мекаша ҳар сол, бо ба умеди Худо ки бо ояндааш нағз мешавад. Ҳатто зиндагии мардуми мо ҳамин 100% бигем ҳисоби муҳоҷирати меҳнатиам. Дигар ягон даромаду баромад надорем инҷа. Ҳаким мегӯй боғ кунем ҳаминҷара, баъд ягон фоида мета? Боғ кунем, хайр аз худ бисёр мешавад. Ӯ фоида бояд бита. Инҷа чӣ намуди мева мешунӣ? Себ. Себ? Ҳама дорсим, шуна севора сем каки нигаҳ кун. Бе об, бе ягон чиз чӣ бе. Ора пайванд харид кардагӣ? Ура себи пайвандӣ, ура пайванд кардагӣ. Ой, деҳқони хуб аю 21 рӯз шид дар ҳамин болои хона нарафтааст. Ба гуфти худиш. Ман рости гап сари ҳар замино мерам, ман як ҳафтада як бор хона мехам, мерам меому. Инаи мардак 21 рӯз шид. Ина ҳама ина мео, ина миҷа шав байни алафода медурӯянд, байни дарзода хов мекунанд. Чӣ давардин? Ой балар, ҳа? Хуб. Чанд қадр ай иҷа? Айҷа шабад як 2 километр рафтим, а? Неки 15 литр пушт каяни? 15 литр дар 2 километр як дамда. Як дамда. Як одами Мусфид. Мусфид. Неки баш савобуш варда. Вай, иншоалло. Ака Ҷонгир чанд қа гирифт? Ҷонгир. Унаму, унаму. А, уҷа ушани. Барои савобуш чанд қашид ки ҳамҷо меёр ба мардума? Эй, ай кӯдакӣ. Машкоб, ай машкоб. Эй ҷаҳони пуробу рангу дин, то туро ман бишнохтам, аз ҳазорон неъмату ранҷу бало бишнохтам, ранҷу бало бишнохтам. Ин намуди меваи ёбоӣ, ҳамо синфи ноку муруду нашпутиву ай синфи ҳамоай, фақат ёбоӣ дар вақте ки агар то хуб пухта шидагӣ набошад, хӯрданаш мушкилай, тумчай. Мардум дар минтақаи мо ин навъи мевара чӣ мегӯянд? Шакунг. Лекин ногуфта намонад, дар вақти хӯрдан, вақте ҳами даҳана да мепартоиш, айдарун ҳами лавот ҳамтари ҳамаро қати зунуб якҷоя ҷамъ мекунад. Вақте ки пухта бираса, дохилаш сия мешава, дохилаш сия мешава, хӯрданбоб мешава. Ҳозир бисёр метринҷа даҳанта, дар меъда рафта ризқ мегирад, дар рӯдаҳо рафта ризқ мегирад, ҳамаро метринҷа. Хавфнокай, эҳтиёт карда бад бихӯрем. Ранҷу бало бишнохтам, ранҷу бало бишнохтам. Биё эй дилгузар, акнун зи меҳри олами фонӣ.